Ба таваҷҷӯҳи хатмкунандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ расонида мешавад, ки Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон дар мувофиқа бо Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон санаи 12 марти соли равон Рӯзи дарҳои кушодро баргузор менамояд. Дар доираи чорабинии мазкур хатмкунандагон метавонанд бо базаи моддиву техникӣ, раванди таълим ва шароиту имкониятҳои таҳсил дар донишгоҳ аз наздик шинос шаванд. Ҳамчунин дар Рӯзи дарҳои кушод озмуни ҷумҳуриявии хатмкунандагони болаёқат доир карда мешавад, ки барои довталабон имконияти хубест, то дониши худро аз рӯи намунаи саволномаҳои санҷишии Маркази миллии тестии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешакӣ санҷанд. Хатмкунандагони минтақаҳои дурдасти мамлакат дар озмуни мазкур тариқи интернет онлайн тест бо воридшавӣ ба сомонаи www.skart.tsu lbp.tj register метавонанд иштирок намоянд. Ғолибони озмун бо компютерҳои фардӣ ва дигар тӯҳфаҳои хотиравии раёсати донишгоҳ сарфароз мегарданд. Марҳамат ба Рӯзи дарҳои кушод ва озмуни ҷумҳуриявии хатмкунандагони болаёқат ба Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон.